муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67-и деҳаи навбуди ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ соли 1992 таъсис ёфта то имрӯз фаъолият дорад. дар муассиса зиёда аз 300 хонанда таҳсил мекунад ки ин нишондиҳанда гувоҳи таваҷҷӯҳи аҳолӣ ба таълим ва рушди маориф дар минтақа мебошад. хонандагони муассиса дар олимпиадаҳо ва озмунҳои гуногун иштироки фаъолона дошта соҳиби ҷойҳои намоён гаштанд. ин нишон медиҳад ки таълим дар муассиса сифати баланд дорад ва хонандагон бо донишҳои муосир таъмин мебошанд. ҳамчунин ҳамаи хонандагон бо либоси мактабӣ таъмин мебошанд ки ин ба тартибот ва фарҳанги мактаб кӯмак мекунад. дар айни ҳол 2 нафар хатмкардаи мактаб дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон хизматро адо мекунад, ки ин нишон медиҳад ки муассиса на танҳо ба таълим, балки ба тарбияи ватандӯстии ҷавонон низ аҳамияти махсус медиҳад. биноҳои обод гардад хароб, зиборону аз тобиши офтоб, паяфкандам аз назм кохе баланд, ки аз боду борон наёбад газанд. бадин нома басо умрҳо бигзарад, бихонад ҳар он кас ки дорад хирад. намирам ман аз он пас ки зиндаам, ки тухми суханро парокандаам. ман хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67 ҷаборов манижа дар озмуни шоҳномахонӣ дар муассисаамон ҷои аввалро ишғол кардам ва ба даври шаҳрӣ рохат гирифтам. бо омӯзгори фанни забон давлатӣ Айза Мақсадой тайёрӣ пухта дида буда. ман Авезова Сафина хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67 дар олимпиадаи фаннӣ аз фанни забони давлатӣ дар давраи шаҳрӣ иштирок намуда ҷои намоёнро ишғол кардам ва дар оянда низ мехоҳам ки боз ҷойҳои назаррасро ба даст орам. корҳои ободонӣ низ дар муассиса идома доранд. дар тирезаҳои пластикии муосир дар баъзе синфхонаҳо шинонида шуданд ки ин бо ҷалби соҳибкорон ва кумитаи падару модарон сурат гирифтааст. ин тадбирҳо шароити таълимро беҳтар намуда муҳити хубро барои хонандагон фароҳам меорад. дар муассиса синфкабинетҳои химия, таърих, биология ва забони англисӣ ба роҳ монда шуданд. инчунин таълим бо забони тоҷикӣ гузаронида мешавад ки ин барои ҳифзи забон ва фарҳанги миллӣ аҳамияти калон дорад. 2 сол пеш дар мактаб мо ҳисоби ҷиҳозонда фанҳои кабинетӣ не он қадар буд. мана ҳозир 2 сол ки ҳисоби дастгирӣ кардан аз тарафи шӯъбаи маориф ва аз тарафи падару модарон ва аз тарафи омӯзгорон хусусан раисае ки мо директори мактаби мо Рафиқа Ҳамзаева ҳастанд, бо иштироки хонандаҳо ва омӯзгоро ҳамқадар системаи кабинета ҷорӣ карда ташкил карданд. мана ҳозир ҳисоби будани ҷиҳозотҳо ҳама хонанда нисбат ба бештара бо пештирка ҷиҳозҳо ҳаст. аз рӯи ҷиҳозҳо сол дида фаҳмида аз онҳо хулоса баром истода. сол инҷа нафақат плакату балки бана инҷа мулияшҳои ҳайвонҳо, мулияшҳое ки мисол растаниҳо ё ки намудҳои инсон қисми мисол арабоя бо шакли мулияш таъсир карда шудааст. ин барои пешрафти дониши хонанда албатта хеле калон мерасонад. раҳбат Ҳамзаева ки ҳамин кора дастгирӣ карда пешрука кара истода. ман Исломов Раҷаббоев омӯзгори фанни математика мебошам. аз он шод ҳастам ки дар чунин давлати ободу зебо зиндагонӣ мекунем. инчунин соҳаи маориф низ рӯз аз рӯз пешрафта истодааст. хонандагон яъне ҷавонон бо баҳои хубу аъло хонанд, дар оянда ба ватани хеш саҳмгузор бошанд. чӣ хеле ки пешвои миллат гуфтанд, ҷавонон ояндаи миллатанд.
муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67 бо фаъолияти пурсамар ва дастовардҳои назаррасаш намунаи хубии муассисаҳои таълимии кишвар мебошад.